ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Теҷия макаса бардрои азиз чхелен созаин хубен саломатиётон хубай настренотон созай вақтотон хушай зинда бошен навори бачаячки дора гӯш кунен дар имзоно бардрои азиз мошини майда рӯй кардагӣ нест ягон кас мошини майда ягон трактор дошта бошен дар морӯи кунен ма реклама мекунам замин астае дар ноҳияи рӯдакӣ участка астае дар ноҳияи Дангара аппарати фурӯшӣ астае барои қанди сафед бирорӣ и аппарат мегирӣ бардрои азиз дига магазин қандхарӣ намерайда хулоса як оилада хонаи кредит дар кӯрае дар ин видео гапш мезанам хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри Кӯлоб ноҳияи Ҳамадонӣ ва дигар ҷоҳо квартирои арзон астае дар шаҳри Турсунзода шаҳри Хуҷанд шаҳри Душанбе хизиқи видео ҳамия ки участкаи бардрои азиз 40,000 сомонаш мега ва як комната квартира 120,000 сомонай ва дигар чизои арзон амрӯӣ кардагам видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунен агар ягон кас замин хона квартира мошин дошта бошен мефоратон ки рекламаи зурш кунам дар номарои ватсап нависен ма реклама мекунам ҳамия доналай ки бепала барои ҳами чақчақҳои мо бижихен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен ами канали ягон рӯз ягон чизи арзон мехарен охи мериму сустак олами дарвозаҳо астае бардрои азиз ай 5,000 сомон то 10,000 сомона заказ мегирен установка доставка то хичон доран любой ҷои Тоҷикистонда хишруакак мисол дарвозаҳотонам мечаспонанд мебинем бардрои азиз хулоса коршон бо сифатай хеле ярӯз дурӯз нестани бардро хулоса чанд сол шид дар ҳамин корро боран инахай мисол бо хутон суратҳои дарвозаҳоро бинен чӣ хел фасони хушрӯай адрес бардро ноҳияи Ҳамадонӣ дар қарор дорад номарои телефонош имо ватсапш кор мекуна касе ки бардрои азиз марҳамат мисолан заказ карданӣ бошен неми суратҳои десен бардрои азиз заказ кунен инам хеле тайёр мекуна мебара установка мекуна кораш зурай хулоса акара دوستانی عزیزم اکنون مگذاریم و یکم الان امروزا بچه اچکیدار نوار سر کدی ویدیو قضی قیده اخی خیلی نرخ نوای خیلی خانه‌ای خشو در می کانال سعودو تیجی میبینید باور کنین خانه افشی قرار داره در شهر کولوب دهه گلباغ ده 5 سوتیق زمین ده سه در خانه فسانی خشو کردگی کوخنی بنیه در درون شای ремонтش شکاتور ستیاشکا монтажи سویچ کردگی ای او سویچ میگه هسته مگذارانش تمام حجتاش قرار داره برای خانه ده گازخانه آشخانه اوغلی ده تجای فسانی خشو کردگی ای صاحب خانه ده بردروی عزیز срочни пул дар корай касе ки ай шаҳри Кӯлобем бардрои азиз анами хонара срочни мақсад ами соҳибхонада пул дар корай нархиш 105,000 сомонӣ ина бардрои азизам бо мегӯем ки Сауду Тиҷоти хонаи арзон намемонӣ ина бардрои азиз 105,000 сомонуш мега касе харидор бошен арзон мешава занг бизанем мегӯем ки номероро ай канали Сауду Тиҷӣ гирифтам бовар ки сум мешид ҳози худа мехаридимаш да دوستانی عزیز یا پشکا گپ میزنم بعد یا پشکا گپ زدم با اعلان‌های زور دا میگذاریم نکی مودی قد گوش کنین ассалому алайкум ҳамватанони азиз бонувони зебопараст апаву хоҳарони меҳрубон ман корманди ширкати бонуфузи фаберлик тамоми занҳои дар ҷустуҷӯи корро ба гурӯҳи худам дар ширкати фаберлик даъват мекунам кор кардан ягон мушкилӣ надорад дар хона нишаста тамоми корҳои худро дар ширкат метавонед дар дилхоҳ вақтатон ба сомон расонед ба қайдгирӣ яъне регистратсия ва омӯзиш тамоман бепул буда аз ҷониби директорҳои бо таҷриба гузаронида мешавад молу маҳсулотҳо бениҳоят гуногун ва сифати олӣ доранд инчунин ширкат дорои сертификати халол мебошад нархи маҳсулотҳо бениҳоят дастрас аст хоҳиши кор аз шумо ва амалӣ гаштани орзуҳо аз фаберлик ба рақами дар рӯи экран буда танҳо дар ватсап метавонед нависед دوستانی عزیز میگذاریم به سیم اعلان امروزه انمی اعلان با دقت گوش کنین аппарати фурӯшӣ барои қанди сафед бирорӣ ба ҳама чизи чораш 4 та стиляж дорад 230 ба 2 метр 100 дона доскаҳои қандқоқиние мега
800 килограмм қанда тайёр мекунӣ. як моҳ пеш худам харидагиамш мега мисол оли истифода бурдагиш нестай. касе харидор бошен занг бизана ҳамаша ба телефон мефаҳмона. бардурои азиз аппарати бардурои азиз қанди сафед бирорияй мақсад камеам боша мисол бифаҳменаш осонай мегириву кору борта сар мекунӣ. ҳамаша худаш бо мисол чизера ки намефаҳмен ҳами бародар худаш ҳамаша мефаҳмона. адрес бардуро ноҳияи фархурда қарор дора. нархиш 24000 сомонӣ мега. номерои телефонш бардурои азиз ватсап ҳам дора. занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз мегзарем ба 4 эълони имрӯза. ҳамон лайка фаромӯш накарда бошинед ки хонаи фиши қарор дора дар ноҳияи ҳамадонӣ 6 сотиқ заминаи 3 дар хона қати веранта падвалаш қати кардагӣ бидай. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷат дора. хонаҳои баракаш ремонт доштай мега. алоҳ хона оғил баня ҳоҷатхонарам доштай. дарахтои мевадиҳанда ҳам дора. бардурои азиз нархиш 300,000 сомонӣ мега. 300,000 сомон бардурои азиз дар ноҳияи ҳамадонӣ. касе харидор бошен мега боз ана муомилаи нағзам дора. номерои телефони шахсе бардурои азиз занг зада маслиҳат кунед. пули урусӣ қати 2 миллиони 71,000 рубл мешидай. дӯстони азиз мегзарем ба 5 эълони имрӯза бо диққат дака гӯш кунед. участкаи фурӯшӣ қарор дора дар ноҳияи данғара деҳаи 410 8 сотиқ заминаи 3 дар хона кайлдор веран баня 1 метр баланд фундамент чирехтагиач хеле десен фундамент чирехтагӣ бидай. овсвеч мега ҳастаи мегзарониш тамом. ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунем. камтар санг ҳастай барои давом додани фундамент. нархш бардурои азизам 40,000 сомон мега. арзон мешава. алиша мешава ба мошин. хай мисол бардурои азиз чӣ мошине ки дорен занг зада мисол маслиҳат мекунен. 40,000 сомон алиша мешава ба мошин. касе ки мисол ҳами участкара бигира ҳамсояи ҳами ака мешидай. номерои телефонаш имо ватсап дора. бардурои азиз занг зада участкаи фурӯширо аз ноҳияи данғара бихарен ё ба мошин алиш кунед. бисёри бардурои ғарибӣ хоҳиш мекунанд ки ягон замини арзон шава бимон аз ноҳияи рӯдакӣ. ина бардурои азиз бо диққат гӯш кунед. срочна замини фурӯшӣ қарор дора дар ноҳияи рӯдакӣ наздикии заправкаи фирӯз айбозори корвон 8 километр дур будай. пишти масҷид кӯчаи диюм раҳи душанбе қарған наздикай. бардурои азиз ноҳияи рӯдакӣ раҳи душанбе қарған маршрути 41 автобуси 27 мегзара. 3 сотиқ заминаи гирдаш маҳкам кардагӣ овсвеч мега ҳастай мегзарониш тамом. ҳуҷҷат дора. нархш бардурои азизам 122,000 сомон мега. 122,000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава ва соҳиби замин мега ки алиша мешава фақат ба гову гусван. номерои телефонаш имо ватсап дора. бардурои азиз занг бизанед замини арзона аз ноҳияи рӯдакӣ бихарен ё ба гову гусван алиш кунед. дӯстони азиз ака мегзарем ба 7 эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед. як оилада хонаи заминӣ кредит дар коршидагии шаҳри душанбе тарафи зарафшон кӯчаи зафар чорякорон ҷӯйбодом маърифат мезочул ҷавлубой адир амбоша мешава. бардурои азиз нархиш 250,000 сомон боша. ҳар моҳ 10-15,000 сомонӣ мегзаронем мега. марҳамат бардурои азиз ана ягон кас агар хонаи ана кредит дошта бошен ай шаҳри душанбе ҳар моҳ 10-15,000 сомонӣ шумода мегзаронанд. номерои телефонаш бардурои азиз имо ватсап дора. агар хонаи мисол кредит дошта бошен ҳами оилада муроҷиат кунед. бачаё чавхия кофе талха бизаки ба фикрам хобуд бурдисай. оли бисёри бардуро мегӯянд ки кофе не чои кабуд мезанем. дӯстони азизи квартира десен қарор дора дар шаҳри турсунзода яъне ки пештара номшавегар як хонага квартира дар 8 этаж қарор дора 36 квадратный метр дар дим микрорайон. дом новостройкач хеле ки десен хона без ремонт коробка соҳиби квартира маълумот додагия ки квартира 8 этажда дим микрорайон пеши сурушда бо 10 квадрати дига балкон шай мега срочни пул мондар корай касе харидор бошен бо муомила мекунем. нархиш 120,000 сомон мега. ина бардурои азиз тамошо кардесен тамошо кардеса бошем биге ки о ака тамошо кардесен дидем 120,000 сомон гуфтӣ занг зада маслиҳат кунед.
бачаҳо ча мегзарем ба эълони навбатӣ. Квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 40 квадратни метрае. Шаҳри Хуҷанд, район Пахтакор. дом бардорои азиз, домои пешина квартира нав ремонт кардагия, соҳиби квартира маълумот додагия ки срочна квартираи фурӯшӣ ҳамаи удобствара дора мега, қарибиш дар ресторан, транспорт наздик бидаед. Касе харидори аниқ бошен ба занг бизанед мега, нархиш 200 000 сомон. 200 000 сомон бардорои азиз, ана дар шаҳри Хуҷанд, район Пахтакор. харидорои аниқ занг зада маслиҳат кинед. номерош номерои Тоҷикистон ай. дӯстони азиз, бисёри бардору хоҳиш кардам ки аз шаҳри Душанбе квартираи арзонмони набардорои азиз квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. Як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 30 квадратни метрае. домои пешина квартира ремонт дошта, соҳиби хона гуфтагия ки яъне ки соҳиби квартира гуфтагия ки квартира дар шаҳри Душанбе пушти автосентр наздики бозори Корвон бо таъмираш мега дар 4 ошёна қарор дорад. срочния бардорои азизам нархиш 210 000 сомон мега. 210 000 сомон. касе харидор бошен бардорои азиз занг бизанен, арзон мекна. дӯстони азизи бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза яда комментария фасона мехонем, баъд хайрихиш мекунем. хоб дӯстони азиз, ака нависае ки брачка ачкидор ҳам хе зур гап мезане ки мегум хонама буфурӯшама, худам иҷора нишинам. ака мега ки чотки гап мезани, зур гап мезани. мегум ки ҳами хонара буфурӯшама, худам квартирам бишинам да. ай сабаби ки чӣ зур чақчақ мекунӣ барои ҳамон гуфтесая ки раҳмат акаҷон, зинда бошӣ, саломат бошӣ, худованд нигаҳбонат боша. амонали нависае ки ҳам хамегум якум лайка биҷиқам, шустиряко бисёр бидае. мерим ака. дӯстони азиз, бисёр вақт комментариёро нигоҳ мекунам, ана савдутиҷӣ ба пеш ё неки мисол бачаи ачкидор ба пеш мега, неки яка нависае ки муаллими таърих ба пеш. простой суман нависае ки савдутиҷӣ я тайда. нигаҳашка ака. савдутиҷӣ я тайда. касе ки моро тамошо кардесае ку дар комментария биген савдутиҷӣ я тай ё дита. ранги ҳами савдутиҷӣ дар ҳами ютуб я тай ё дита ку комментария да бинависен. ана зинда бошен, сарбаланд бошен, акаҳо, додаро, апо, хоҳаро. худованд нигаҳбонтон боша. хай ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз киҷое ки участка, аз киҷое ки хона, аз киҷое ки квартираи фурӯшӣ рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. хай бо настрени мисол киҷое ки мисол видео да настрени зур буд, кам-кам қади шумо шӯхӣ кардам. худованд нигаҳбонтон боша. ягон гапи ана паста биланд гуфта бошам, пешакӣ бахшиш мепурсам бардорои азиз. ва касе дар канали мо меҳмонем форатон ки видеои намара якмин шуда тамошо кунем бардорои азиз, ай шумо фақат ами уқа вақтона намегира, амия дастгирӣ кунен, ами партисатсиява лайк аҷиқиден, видеои ма шумо дарафтан мегира. то лайк партисатсияра наҷиқем бардорои азиз, видеои мара 2-3 моҳ пас тамошо мекунем. барои ҳамо уқа вақтона намегира, ами лайк партисатсияра биҷиқем, видеои ма шумо дарафтан мегира. ва касе то охири видео рақатима чақчақ када тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездара бинависен, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. хай ака, дигар гапам надорам. худованд нигаҳбонтон боша. хай ака, хитона эҳтиёт кунед.